бозии дастаҳои Хуҷанд ва Истиқлол дар доираи рақобатҳои даври 12-уми Лигаи Олӣ ки мебоист 14 август баргузор шавад, бо сабаби иштироки бошгоҳи Хуҷанд дар марҳилаи финалии минтақаи марказии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дидори мазкур 2 рӯз пеш доир гашт. Вухӯри мазкур дар варзишгоҳи 20-солагии Истиқлолияти давлатии Тоҷикистон сурат гирифта, бо ҳисоби 2-1 ба суди меҳмонон хотима ёфт. ҳисоби бозиро Манучер Ҷалилов дар дақиқаи 40 боз намуд ва бо ҳамин натиҷа бозигарон ба танаффус баромаданд. дар оғози қисми дуюм аз ҳайати бошгоҳи Истиқлол Гансало Ритако ба задани голи навбатӣ мушарраф гардид ва бартари тимашро ду боло сохт. ягона голи соҳибони майдонро дар ин вохӯрӣ Ҷаҳонгир Эргашев дар дақиқаи 66 ба самар расонид. ҳамин тариқ дидори мазкур бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи бошгоҳи Пойтахт хатм шуд. беҳтарин бозигари дидор дарвозабони Истиқлол Рустам Ятимов эътироф шуд. бозиҳои дигари даври 12-уми Лигаи Олӣ имрӯзу фардо баргузор мешаванд. дар бораи бозӣ чӣ гуфтанӣ ҳастам? аввал раҳмат барои мухлисон ки амирӯза дастаро дастгирӣ карданд, лекин натонистем дар ин бозӣ хол ба даст биёрем. аз бозии бозингарои худ қаноатманд ҳастам. ин футбол аст. бозингарои дастаи Истиқлол он вазъиятҳои голзанӣ ки доштанд истифода бурданд, мо натавонистем. барои ҳамин ғалаба аз даст рафт.